Салому алайкум. Ина барои бачакҳои Румид бародаро акай Фирӯз гуфт камера акай Фирӯзи набаратан iPhone 13 Pro 16 та овардагим. Бачакҳои Румид фақат лайкҳоро бизанед. Акай Фирӯз гуфт акай амира камера кам бачак ай Румида дар бораи ма гап зад. Гуфт ин ака мақсад сасани зура 1700 16 та овардагим. Телефонои зур-зурай бародаро мақсад качествияй. Бародаро дар YouTube телефон тиҷа бизанед. YouTube дан бародаро канал дорум. Дар YouTube телефон тиҷа ба ҳарфҳои тоҷикӣ бизанем бародаро. Мақсад любой модель телефон ҳастай. Ин акай Фирӯз дар Note 11 ҳай. Пачка сасани зура 1700 сомон Note 11. Амира бу пачкаш салафан печа хидуи мекунед 2000 сомон. Наи Samsung Galaxy A12 нархаш 1400 сомон A12 64 гам ва чӣ дура. Наи Samsung Galaxy A31 акай Фирӯз лайкора биза бародар ай Румид. Наи Samsung Galaxy A31 нархаш 1300 сомон ай. Наи Samsung Galaxy S10 ҳай. S10 ҳай нархаш плюс ай нархаш 3000 сомон ай. Наи Honor 50 ҳай нархаш 3800 сомон ай. Ина бародаро любой модель телефоно ҳастай. Магазини акай сапун ай ҳамаи дуконода бародаро арзон аҷа коми телефон рехтаги ай бародаро. Магазини акай сапун ай ҳамаи дуконода бо 400 500 бародаро арзон ай. Ниё кунем бародарои ғариб телефон харида фан нахрем бародаро ки дар Москва бениҳоят телефон қимат ай бародаро. Лайкора бизанем видеои нав мекунем бародаро. Шумо намия шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Бовур магазини акай сапун ай ба бозори Фаровон дукони 121 точка дорем бародаро. Номеремон 907 89 18 18. бародаро дар YouTube телефон тиҷа бизанем. YouTube дам канал дорум. Дар YouTube телефон тиҷа бизанем бародаро. Дар паноҳи Худо бошед.